Аптеки. Мана бишине дуре. Мана ҳаминҷа нигоҳ кунед, ферула зам. Мана ҳамин ферула зам. Мана ҳамин роби худамо, роба. 17 намуди роба мешавад дар Тоҷикистон. Ҳамин шуми худораҳмати зани Салоҳиддин Янги Раҷамо кисали раб будам. Бурдем Қараболоба. Баъд ман гуфтам гаранти мед, гаранти. Ман гуфтам почкасти омад ба ман мурдени бардошта барам ҷавоб те гуфтам. Баъд овардам ҳамин гиёҳҳои вай карда додам зубор карда. Ҳамин одам 40 соли дигар зиндагонӣ кард. Ҳозир инҷо боло мебаред, то ман китобҳои нишон медиҳам, ҳозир аз шибки духтуро одамо бисёр мемуранд. Инҷо меред, унҷо меред, бовар мекунед, воҳима мекунед. Мана ин касалҳои гепатит, простатит, дигар дигар чизҳое вар мекунад. Мана барои мардуми деҳи Путхим 50 сомон, ман 80 сомон фурӯхтодем. Интернет бед бинед 149, 150 бачо реклама карда пул кор кардем. Мана ина замч. Ани замч ин минерал. Ман ҳама ҳамина аввал бурда Россия кори илмӣ гузондагӣ. Замчаш барои язва, геморрой, кровотечение. Қанду зура мине. Я мардак аз баъд телефон карда гуфт ки свиш ҳама ҷо инча инча зардобу вай мебарад. Гирифта таблет кишта клизма мекардам, панҷум сеанс гуфт маҳкам шуд. Язве нест мекунад. Геморрой, кровотечение чизҳои оддӣ. Мухтоб несми доктор ҷон? Зам, зам. Омана. Не, сангаш гуфта, сангаш. Сангаш ҳаст, ковид ёфт мешавад. Ҳамин бояд бошад зиёба. Се намудаш ҳаст, не, сангҳош зиёба бисёр. Мана ин маҳалли теф чанд даромада шумо ба? 90 ба. 88 ба ига. 88. 80 шумо чанд даромадед? Ман 82. Истар бед, истар бед. Се ки 80 зиёд бошад, падарка як. Бепул. Ман паразит дорам как раз. Ин замча ферула? Ферула. Ина хурда мегиред, организм бақувват мешавад. Масалан, ман дар болои столам мондагӣ бо куркума ҳаст. Ха, ин акун дар бори дар бори балзам. Ин балзамам балзам зам дорем падарка. Ина кулубиёт номашо хурсандкунак ном кардаги, фаҳмидед? Ина сал зиёдтар номашо насрини назм мешавад. Асаботон ором мешавад, дигар дигар. Инам нӯҳта гиёҳ дорад. Ҳама ҳамино сертификат дорад, документ дорад, кори илмӣ карда. Ин балзамашон лечебный наз. Ҳама наз ин доруҳошон. Иношон акун ба вели худашон. Иди бой чанд медонам де? Ин сеансҳои ман буд. Ин рафта иштирок кардаги падарка. Та инҷа гиёҳҳо бисёр. Мана Мирзоюсуфам тайёр кардаги. Шумо гӯш кунед. Баъзан авори мешудам, мехестам, меретам, ман кам кам овардаги аспирин, аналгин. Раҳмат. Ҳамиша буд. Тори бисёре намедонанд, доктор ҷон нағз гуфте. Бисёре ҳамин аптека намедонанд. Ман ин китобҳо кисе ки оварда харад мактаби дига, ман ҳозир вақте китобҳо овардам, надонистам ки ҳама хеле китобҳо буданд. Ман асори китоби об аз кулоб омад, асори занашӯӣ. Ҳамин китобҳои Мирзоюсуф чанд. Ман ҳамин чизҳо овардем, хайр кун ошноса. Ҳозир мо литсензия гирифтем барои духтуроба дарс додам. Мо пештар Душанбе хонда мерафтем. Акун онҷо пеши мо хонда мебурдем. Барое ки ёд гирифтан, мехезед нерад дига вақти. Ва одамо мепурсад ки дарс метиҳад, чӣ кор мекунад, чӣ кор намекунад. Тоғри ми? Тоғри. Ана ҳамин гиёҳҳоам оянда кам кам ҷамъ кунед то. Ман харида мегирам сира. Ҳазор раҳмат. Агар 100 кило ҷамъ кунед, 10 сумӣ 1000 сум мешавад. Чӣ гиёҳ доктор? Гиёҳ бисёр. Любой чи, барги шафтолу, барги чормағз, бадарожник чиз, барги зуф, барги бед, барги тут. Пайвандак. Пайвандак. Вай ки шуд одамо або пул ки гирифт. Ne,